Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обунатчиҳои канали мо Арзон ТЖК. Дӯстони азиз, имрӯз числа 13 сентябр мебошад. Наромад навори опелҳо шудага беҳтарин опелҳо Astra F, Astra H ва Astra G. Дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед навори беҳтарин шудага. ва нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ чӣ маҳсулоте ки дошта бошед барои реклама кардан, барои фурӯхтан, дар WhatsApp 911 32 44 44 дар ҳамаи WhatsApp суратҳои қатъи маълумотро ёки видеош карда дар WhatsApp партоед, реклама карда дар 4-5 канал бо хости худо мошинаҳои шумо ёки хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед дӯстони азиз. Дар канал ҳатман подписат занед, лайкҳоро фаромӯш накунед, чунки ҳамрӯза аз нархи навои мошинаҳои фурӯшӣ ва хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. Диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Аввал якта мошини дар Москвадаги реклама мекунем, баъдан опелҳоро сар мекунем. Мошини Peugeot партнёр аст дӯстони азиз, соли баромадаш 2010 сол. Мотораш 1.4 камрасход гуфтага, коробка передачи механикай, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Газ вапше гаштагӣ нестай. Документош 100%. Мошин қарор дорад дар Федератсияи Россия дар Москва Сити қарор дорад. Нархаш бошад 220 000 рубл мега, боз камтарак дига савдо мешавад. Маромад дӯстон, барои мошин, барои доставка беҳтарин мошин. Рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошин монагӣ дар рақамҳои охираш 5630 ҳатман муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, мо инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. Opel Astra G аст дар кузуфи хачбек, соли 2001, мотор объём 1.6 простой. Коробкаш механикай, бензин плюс газ кор мекунад. Светаш свети зурб даст дӯстони азиз. Мошин дар Душанбе, нархаш 49 000 сомониш мега. Хоб, дар Душанбе гуфтем дӯстон, дар рақамҳои 552 90 0007. кузуфаш тоза, 4 баллони 70-80% дорад. Салоншам тоза. Нафароне ки дӯстони азиз мақсад Astra G хар бошед, бо нархи 49 000 сомонӣ боз камтарак савдо мешавад. Савдо гуфтага дар назди мошин дари пеш электропакет будааст. Хоб дӯстони азиз, дар рақамҳои экран метавонед муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон ТЖ метавонед салом расонед. дӯстони азиз, инак севумин эълони мо Astra H кузуфи универсал, соли 2001, сӯзишворияш дизел, мотор объём 1.9. мошин гуфтага дӯстони азиз, мотораш проблема дорад, соз намекаша, дуд мекунад. Мотораш тамоми дигар ҳамаи ҷош қоидавӣ кор мекунад. Мултирул, автопилот, старт стоп, яъне ки коробка 100%, ходовой рулош 100%, краскаш 100%, даро электропакет, кондисионер кор мекунад, утилизатсия кардагии тайёр. Документош то моҳи апрел срок доранд дӯстони азиз. Дар шаҳри Душанбе нархаша 59 000 сомониш мега. дӯстон, мақсад ки арзиши ҳамин мошин таи 75-80 000 сомона. Нафароне ки мақсад 20 000 расходиш кунанд, хелеш ҳамонқадр нарх мешавад. Маромад бо диққат тамошо кунед ва дар рақамҳои охири 98 қади ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, Opel Astra F кузуфи седан бо нархи дастрас 1993 сол мебошад. Мотор объём 1.6, коробкаш механикай, бензин плюс газ кор мекунад. мошин гуфтага дӯстони азиз, баллонош 80%, дискҳои простой. кузуфаш тоза, мотор, коробка ходовой 100%. дар масъалаи документош ҳеҷ чи гуфтагӣ нестай. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 19 000 сомониш мега. 93 сол, бензин газ кор мекунад. Дар рақами 918 19 24 25 ҳатман метавонед дар тамос бароед.
ва дӯстони азиз, нафароне ки мақсад мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp роҳигӣ реклама карда мошинҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, марҳамат, нафароне ки балед чӣ Астраҷи бошед, Астраҷи бо нархи дастрас 1999 сол. Мотора биём 1.6 коробка передачи механикай, кузоваш тоза, мошин тюнинг кардагай, 4 баллони пачка, даро электропакет. Астраҷи кузови седан қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 55,000 сомон мега. Дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. Савдо гуфтагай дар назди ҳамин мошин. дар рақами 906 44 40 30 ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари Астраҷиро аз худи себашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири меҳнати мо лайкҳоро пабраски бизанед ва дар канали Арзон ТВ подписатсия кунед, чунки шумо ҳамрӯза аз нархи навои мошинҳо ва хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. дӯстони азиз, нафароне ки Астраев мақсад хатчбек бо нархи дастрас ва коробка автоматик дархост карда буданд. 1997 сол мебошад. мотор д бензин плюс газ кор мекунад. коробкаш автоматик. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотори коробка ходовой сатфоиза. документи солона ҳам дорад. утилизатсия кардаги тайёр. мошина хулоса мехаред. дӯстони азиз, дигар аз худаш намекунӣ. 35500 лук ҳам дошта будааст. марҳамат дӯстони азиз, мониторам дошта будааст. коробка автоматик. мошин хулоса бе ягон кам буде. дар рақами 985 88 66 96 ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Астрааш кузови хатчбек 2009 сол мебошад. моторабиём 1.6 коробкаш механикай. танҳо бензин қани ҳаракат мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, бе ягон камбудӣ. мотори коробка ходовой сатфоиза қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Турсунзода. даро электропакет, кондисионер кор мекунад. 67 мега бо савдо мешавад 2009 сол. дӯстони азиз, дар рақами 988 96 88 84 ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак боз як то Астраҷи бо нархи дастрас ёфтем. 1999 сол. моторабиём 1.6 коробкаш механикай. танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагай дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробка ходовой сатфоиза. танҳо документи солонаш буд 17 утилизатсия надорад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 37000 сомон мега ки боз камтарак диҳад савдо мешавад. савдо гуфтагай дар назди мошин илтимос беҳуда занг назанед. дар рақами 976 50 22 ва 33 ҳатман ба мерақом метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, балечкои хатчбек намҷа ҳастем. шеронар марҳамат, якта боз хатчбеки фурӯшӣ ёфтем бо нархи дастрас 1997 сол мебошад. мотор объём 1.6 коробкаш механикай, Isuzu 4 бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробка ходовой сатфоиз. хоб кузовш тоза, чашкош варид надоранд. дӯстони азиз, нархи мошин 35000 сомониш мега. дар рақами 981 01 02 39 ҳатман ба мерақам муроҷиат аст меёд. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марҳамат. паслади модели Астраҷи хатчбек 2007 сол мебошад. мотор объём 1.4 коробкаш механикай, камрастхо, танҳо бензин хади гаштагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ 4 баллони пачка, мақсад ки камрастход ва кам гаштагиай. дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. состояние бениҳоят тоза. дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67500.
рақами 755 4 40 ҳатман ба амири ақомо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак боз як tur дигар караван баличҳои караван дар инҷо ҳастем. Шеринар Астраев дар кузови каравани Простой 1997 сол. мотор объёми 1.6 сӯзишворияш бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтагии мотори коробкаи ходовой 100%, бе ягон камбудӣ, задагӣ пӯсидагӣ надошта будааст, документшона дорад. утилизатсия кардагии тайёр. нархи мошин 39 500. нафароне ки караванхар бошед дӯстони азиз, дар рақами 909 99 26 21 ҳатман ба амири рақам метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон ҳастай. Opel Astra H 2009 сол. сӯзишворияш дизелни хади ҳаракат мекунад. мотор объёми 1.9. маромад бо нархи дастрас. коробка механик қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарша 59 000 сом меояд. дӯстони азиз, хоб кузови универсал караваниша 2009 сол. маромад дар рақами 203 10 10 57 ҳатман ба амири рақамо дар тамос боред. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонавод бошед. ҳатман дар видео яктаи лайкҳоро бизанед ва дар канали мо обуна шавед. зинда бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, хобнавор ба охир расид. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, худоҳофиз.